дар деҳаи зебоманзари дари алмосии шаҳри Сор мусобиқаи футбол миёни дастаҳои кӯдакона бахшида ба хотираи собиқ футболбози дастаи Помири Душанбе ва устоди варзиши Иттиҳоди шӯравӣ Геннадий Черевченко оғоз гардид. Игор Черевченко дастпарвари футболи тоҷик ва фарзанди собиқ футболбози маъруфи дастаи Помири Душанбе Геннадий Черевченко буда ҳамасола маҳз бо дастгирии ин фидоии футбол ки феълан сармураббии бошгоҳи Арсенали шаҳри Тулаи Федератсияи Россия мебошад мусобиқа баргузор карда мешавад. Дар мусобиқа барои поси хотираи Геннадий Черевченко 5 тими футболи наврасон аз тамоми минотиқи кишвар ва 1 тим аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ширкат доранд. Игор Черевченко гарчанди солҳост ки дар Россия кору зиндагӣ мекунад, аммо ҳамеша худро тоҷику Тоҷикистонро ватани аслии худ медонад. Я хочу поздравить детей с открытием турнира детского. Вот, я жду всегда последней игры в чемпионате России, потому что на следующий день я уже у себя на родине, у себя дома уже, в Таджикистане. Вот. Я об этом всегда говорил и буду говорить, что я люблю Таджикистан, я здесь родился. Эта страна меня воспитала, сделала человеком. Поэтому все, что есть в моей жизни, это связано с Таджикистаном. дар маросими кушодашавии мусобиқа кормандони Федератсияи футболи кишвар, дӯстону пайвандон ва ҳампешагони Геннадий Черевченко иштирок намуда аз фаъолияти варзишии пурмаҳсули ӯ ва футболбозони оянда қиссаҳо карданд. Имсол як тими футбол аз ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон низ дар мусобиқаи мазкур иштирок дорад. ман ба онҳое ки ин мусобиқаро ташкил намуданд ташаккури зиёд мегӯям. шӯравбинӣ дар сатҳи баланд ташкил гардидааст. мушоҳида карда мешавад ки футболи Тоҷикистон солҳои охир хеле рушд кардааст. қаблан агар дар минтақа пештозии футболи узбек ба чашм мерасид, ҳоло бошад футболи тоҷик аз ҳамсоякишвари худ ақиб намемонад. мо як даста аз академияи вилояти Сирдарёи Ӯзбекистон ба ин мусобиқа овардаем. мусобиқа барои поси хотираи собиқ футболбози маъруфи дастаи Помири Душанбе Геннадий Черевченко анъанавӣ буда маротибаи шашум аст ки он гузаронида мешавад. вохӯриҳо дар майдонҳои Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон сурат мегиранд. мусобиқаи мазкур ҳамасола дар баробари бозгашти фарзандаш Игор Черевченко ба ватан гузаронида мешавад.